ассалому алайкум бинандагони азиз, барномаи иттилоати ахбор аст мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон. Манзури шумо дар студия бо шумо Умед Мирализода. истиқлоли давлатӣ гаронарзиштарин неъмат, ифтихору номуси ватандорӣ ва нишони возеи ҳуввияти худшиносии миллист. дар шароити кунунӣ муҳимияти ин ганҷинаи муқаддас бештар гардида, ҳифзи он дар раванди пурпечудопи ҷаҳонишавӣ аҳамияти хосро касб кардааст. зиёда аз 13 сола мешавад ки ҷумҳурии Тоҷикистон дар роҳи бунёди ҷомеаи демокративу ҳуқуқбунёд гомҳои устувор мегузорад ва халқи тоҷик дар партави сиёсати пешгирифтаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба дастоварду музаффариятҳои беназир ноил мегардад. Иброҳим Назруллозода шарҳи бештар медиҳад. мардуми шарафманди Тоҷикистон моҳи сентябри соли равон ҷашни 34-умин солгарди рӯзи истиқлоли давлатиро бо шукӯҳи идона ва муаррифии дастовардҳои дар ин айём ба даст оварда истиқбол мегиранд. дар ин муддат ҷумҳурии Тоҷикистон бо азму талошҳои ҳамешагии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳама самтҳо ба дастовардҳои бузургу беназир ноил гардидааст. аз ҷумла дар соҳаи маорифу тандурустӣ, сайёҳӣ, меъморӣ, варзиш ва дигар соҳаҳо ба марҳилаи рушду пешрафт ворид гардида, тадбирҳои ободониву созандагӣ вусъат ёфтанд. сатҳи зиндагии сокинон ба маротиб беҳтару хубтар гардидааст. имрӯз ҷумҳурии Тоҷикистон барои расидан ба 4 ҳадафи стратегӣ, раҳоӣ ёфтан аз бомбасти коммуникатсионӣ, таъмини истиқлолияти энергетикӣ, таъмини амнияти озуқаворӣ ва саноатикунонии мамлакат қадамҳои устувор гузошта истодааст. соҳаи саноат ва инноватсия яке аз манбаъҳои муҳимтарини рушди минбаъдаи кишвар ба ҳисоб рафта, пешрафти он имкон медиҳад ки сарчашмаҳои иловагии даромади буҷети давлатӣ пайдо гардида барои аҳолӣ ҷойҳои нави корӣ фароҳам оварда шаванд. саноати Тоҷикистон шашмоҳаи якуми соли равон. дар шашмоҳаи якуми соли равон дар Тоҷикистон 218 корхонаи нави саноатӣ бо 3429 ҷойи нави корӣ ба истифода дода шуд. ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ ба маблағи 29 миллиону 617 ҳазор сомонӣ расид. суръати рушди воқеии истеҳсолот 24%-ро ташкил дод. ин нишондиҳандаҳо гувоҳӣ медиҳанд ки саноати кишвар ба суръати рушд фаро гирифта шудааст ва барои иқтисоди миллӣ нақши муҳим дорад. дар навбати худ рушди илму маориф калиди пешрафти ҳамаи соҳаҳо ва омили муҳимтарини таъмин намудани ояндаи босуботи давлат ва фардои босаодати ҷомеа ба ҳисоб меравад. муассисаҳои томактабӣ дар 6 моҳи соли 2025. дар 6 моҳи соли 2025 теъдоди муассисаҳои томактабӣ ба 757 адад расидааст. дар ин муассисаҳо 118392 кӯдак таълиму тарбия мегиранд. нисбат ба соли 2024 13 муассиса ва 4422 кӯдак зиёд мебошад. ин рақамҳо нишон медиҳанд ки системаи томактабӣ дар кишвар тавсея меёбад ва шумораи кӯдакон дар таҳсил афзоиш меёбад. соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ самти афзалиятноки сиёсати давлатии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, аз ҷониби ҳукумати мамлакат ҷиҳати таъмин намудани солимии аҳолӣ ва баланд бардоштани сифати хизматрасониҳои тиббӣ ҳамаи чораҳои зарурӣ амалӣ шуда истодаанд. кормандони муассисаҳои тандурустии Тоҷикистон дар соли 2025 дар муассисаҳои тандурустӣ 22150 табиб кор мекунанд. ҳамзамон 63783 корманди миёнаи тиббӣ фаъолият доранд. нисбат ба соли 2024 ин нишондиҳандаҳо 2% афзоиш ёфтаанд. рушди соҳаи тандурустӣ бо афзоиши шумораи мутахассисон дар Тоҷикистон идома дорад. яке аз самтҳои муҳими дастовардҳои замони соҳибистиқлолиро метавон ба соҳаи шаҳрсозӣ марбут донист. сохтумони 7 эстакадаи нав дар шаҳри Душанбе оғоз мегардад. эстакадаҳо дар бурӯшҳои зерин сохта мешаванд. кӯчаи Шерализода, хиёбони ҳофизи Шерозӣ, бурӯши хиёбони ҳофизи Шерозӣ, хиёбони Саъдии Шерозӣ бо кӯчаи Қаҳоров, бурӯши кӯчаи Назаршоев, кӯчаи Айнӣ бо хиёбони Саъдии Шерозӣ, бурӯши хиёбони Саъдии Шерозӣ бо кӯчаи Неъмат Қарабоев, бурӯши кӯчаҳои Қаҳоров бо Абай, бурӯши кӯчаи Қаҳоров бо хиёбони Абдураҳмони Ҷомӣ, бурӯши кӯчаи Қаҳоров бо кӯчаи Ҷанубӣ. ин эстакадаҳо ба беҳбуди ҳаракати нақлиёт ва рушди инфраструктураи шаҳри Душанбе мусоидат хоҳанд кард.
ҳар фарди комилҳуқуқи ҷумҳурии тоҷикистон имрӯз ифтихор аз истиқлолият ва фазои амну суботу ватани ободу озоди хеш мекунанд. моро месазад ки баҳри ҳифзи ин арзишҳои олӣ ва саҳмгузорӣ дар ободиву созандагии ин ватани маҳбуб пайваста талош намоем ва дарки масъулияти хештаншиносиро дар ниҳоди худ ва атрофиён бештар талқин намоем. иброҳим назлузода, баҳодур ҳасанзода барои барномаи ахбор. таъмини талаботи оила бо маводи ғизоӣ, захираи маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ барои давраи тирамоҳу зимистон ва фаровонии бозор бо истифода аз қидаҳои наздиҳавлигӣ имконпазир буда. Ин раванд барои таъмини амнияти озуқавории мамлакат мусоидат мекунад. Ҳамин аст ки дар ноҳияи Ёвон ҳар қитъа замин мақсаднок истифода гардида, хоҷагидорон дар таъмини амнияти озуқавории кишвар ҳиссаи муносиб доранд. мавзӯъро ҳамкоронамон аз ноҳияи Ёвон шарҳ медиҳанд. тай солҳои охир масъалаи истифодаи самараноку оқилонаи захираҳои табиӣ аз ҷумла обу замин ҳамчун омили асосии рушди соҳаи кишоварзӣ дар маркази таваҷҷӯҳи сиёсати давлат қарор дорад. бо дар назардошти аҳамияти ин самт дар ҷамоати деҳоти ҳаёти нави ноҳияи Ёвон бо иштироки масъулин, мутахассисони соҳа, намояндагони хоҷагиҳои деҳқонӣ ва фаъолон рӯзи кушоди саҳроӣ баргузор гардид. мақсад аз роҳандозӣ намудани тадбири мазкур аз баланд бардоштани маърифати кишоварзон дар истифодаи дурусти захираҳои обу замин, пешгирии холимонии заминҳои назди ҳавлигӣ, хоҷагиҳои ёрирасон ва заминҳои назди муассиса ва ташкилотҳо иборат буд. таҷрибаи амалии истифодаи технологияҳои пешрафтаи кишоварзӣ, риояи қоидаҳои агротехникӣ, истифодаи нуриҳои минералӣ ва мубориза бо ҳашароти зараррасон аз мавзӯъҳои дигари вохӯрии имрӯза арзёбӣ шуд. хоҷагидорони ноҳияи Ёвон дарк карданд ки истифодабарии дурусти ҳар як қитъаи замин ин пеш аз ҳама барои некуаҳволии зиндагии худашон, инчунин таъмин намудани бозори ноҳия ва бозори дохили ҷумҳурӣ хеле мусоидат мекунад. ба ҳамин хотир сокинон бо як завқи баланд ҳар як ваҷҳ қитъаи заминро самаранок истифода бурда истоданд. ба иттилои масъулин бо инобати афзалиятнок будани самти пахтакорӣ дар соҳаи кишоварзии мамлакат ва нақши муҳими он дар таъмини устувории иқтисоди деҳот, дар ноҳияи Ёвон ба пахтакорӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мегардад. махсусан имсол дар ноҳия бо назардошти тағйирёбии иқлим, пахта бо усули зери пилёнка ба таври васеъ роҳандозӣ шуд ки ба назари мутахассисон ин раванд барои гирифтани ҳосили фаровону барвақтӣ ва сарфаи захираҳои об мусоидат мекунад. татбиқи саривақтии чорабиниҳои агротехникӣ дар аксар қитъаҳои кишт натиҷаи хуб ба бор оварда ҳосили саҳро фаровон арзёбӣ мешавад. имрӯзҳо дар аксар қитъаҳо шукуфтани пахта ба мушоҳида мерасад ва кишоварзон ба мавсими нави ғунучини ҳосил бо тамоми зарфият омода шуда умед доранд ки имсол низ натиҷаҳои назаррас ба даст меояд. дар ноҳияи Ёвон 1485 гектар кишти пахта ба роҳ монда шудааст ки 2550 гектар кишти зери пилёнка мебошад. нашонамои пахта бисёр хуб аст. ҳосилнокӣ аз ҳар як гектар кишти зери пилёнка то 35, 40 ва ҳатто то 50 сентнер мавҷуд аст ва кишти оддӣ бошад, анъанавӣ бошад то 27 сентнер тибқи апробатсия муайян карда шудааст. сокинони ноҳияи Ёвон дар партави натиҷаҳои мусбати заҳмати худ ва фаровонҳосилии зироати парваришшуда рушди заминистифодабариро на танҳо василаи муҳими боло бурдани сатҳи зиндагӣ, балки заминаи устувор барои расидан ба некуаҳволии иҷтимоӣ ва иқтисодӣ шуморида онро ҳамчун рукни муҳими тараққиёти деҳот арзёбӣ менамоянд. ҳамисол деҳқонои ҷамоати шаҳраки ҳаёти нав бо меҳнати ҳалол кор кардан, ҳосил фаровон аст. кишти такрорӣ мана карам, мака, корҷан ҳама дар нашонамои хуб аст. ҳама шароитҳо муҳайё, об таъмина, тамоми заминҳо заминҳои ҳосилхез аст. фақат меҳнат кардан ҳосили хуб шид, зиндагии хонавода нағз мешавад. ба андешаи мутахассисон истифодаи мақсадноки замин ҳамчун сарчашмаи асосии неъматҳои рӯзгор дар партави иродаи қавӣ ва заҳмати софдилонаи сокинон натиҷаовар гардида самти муҳими таъмини амнияти озуқаворӣ, рушди деҳот ва баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии мардум маҳсуб меёбад. ба ин хотир сокинони соҳибтаҷрибаи ноҳияи Ёвон бо масъулияти баланд дар самти истифодаи босамари сарватҳои табиӣ бахусус обу замин талош намуда сол аз сол ба натиҷаҳои назарраси меҳнативу истеҳсолӣ ноил гардида истодаанд.
اسماعیل صاحب نظریان، بهادر قربان، اخبار. бо мақсади сазовори истиқбол намудани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Восе бунёди 408 иншооти гуногун таъинот нақшагузорӣ гардида то кунун 318 иншоот мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуда дар иншооти боқимонда корҳои сохтмонӣ идома дорад. ҳамзамон доир ба фарорасии оғози соли нави таҳсил низ дар муассисаҳои таълимии ноҳия омодагиҳо дар сатҳи зарурӣ роҳандозӣ гардидааст. гузориши Олим Носирзода. суръат бахшидани раванди корҳои сохтмонӣ, вусъати тадбирҳои ободонӣ, таъсиси ҷойҳои нави корӣ, афзоиши ҳаҷми истеҳсолот ва ба маротиб беҳтар гардонидани сатҳи некуаҳволии сокинон дар ноҳияи Восеи вилояти Хатлон аз иқдомҳои муҳиму шоистаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия маҳсуб меёбад, ки дар партави ташаббусҳои ҳукумати мамлакат татбиқ мегарданд. ҳадафи асосӣ бо чунин суръату сифати баланд ҷараён ёфтани корҳои бунёдӣ дар доираи истиқболи шоистаи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ба фароҳам сохтани шароити арзандаи таҳсили муҳассилин, кору хизматрасонӣ дар бахшҳои мухталифи хоҷагии халқи ноҳия ва таъмини зиндагии шоистаи мардум нигаронида шудааст. дар доираи нақшаи пешбинишудаи бунёди иншооти ҷашнӣ дар ноҳияи Восе дар соҳаи маориф 28, тандурустӣ 27 ва дар соҳаи саноат 81 иншоот мебошад. нақшаи мунфарсозии роҳҳои мошингард ки 50 километр муайян гардида буд, бар зиёд иҷро гардида, бо саҳмгузории сокинону соҳибкорони ватандӯст таъмиру бунёди роҳҳои автомобилгарди сатҳи маҳаллӣ бо маром идома дорад. طبق معلومات حالا در ناحیه تعمیر جاری مؤسسه‌های تعلیمی تا دوره آغاز سال نوی تحصیل بیش از 90% اجرا گردیده روند آمادگی‌ها در مرحله انجامیابی قرار دارند. مسئولان مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 11 جماعت دهات توگرک ناحیه واسه نیز با سهمگذاری‌های صاحبکاران و ساکنان محلی بنای مؤسسه را پوره از تعمیر جاری برآورده با دسترس نمودن میز و کرسی‌ها، تخته‌های تعلیمی و دیگر تجهیزات و عیانیت‌های ضروری معاصر به سال نوی خوانش همه‌جانبه آمادگی دیده ایستاده‌اند. همزمان تیره‌های تمام سینخانه‌ها را پوره عوض نموده در مؤسسه کارهای تعمیر اساسی به انجام رسیده، رنگ و بارنمایی و دیگر جزئیات در سمت آبادانی‌ها ادامه دارند. بخشیده به جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان با غمخواری حکومت جمهوری تاجیکستان، وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان در نزد بینای مؤسسه تحصیلات میانه رقم 11 ناحیه واسه بینای ایلاوگی عبارت از 12 صنفخانه با تمام شرایط‌های زمانوی ساخته مورد استفاده قرار داده شد و امسال با تشبث سابق ختم کردگان مؤسسه در و تیره‌های مؤسسه، تخته‌های صنفی، میز و کرسی‌ها پورا عوض کرده شده، تعمیر داخلی صنفخانه‌ها با مرام رفته ایستاده است. حالا در ناحیه واسه 75 مؤسسه تعلیمی فعالیت دارد که 3338 نفر آموزگار به تعلیم و تربیه 58345 نفر محصلین جلب شده اند. همزمان در دهه نوآباد جماعت دهات توگرک در نزد مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 12 بنیاد بینای ایلاوگی عبارت از 13 صنفخانه با 320 جای نشست در نظر داشته شده آینده نزدیک کارهای ساختمانی آغاز می‌یابند. بنیاد چنین صنفخانه‌های ایلاوگی در دیگر جماعت‌های دهات ناحیه نیز نقشه‌گذاری گردیده است. عین زمان با مقصد آمادگی‌های همه‌جانبه به سال نوی تحصیل تمام تدبیرهای ضروری راه‌اندازی شده، کارهای عملی در این سمت تطبیق شده ایستاده‌اند. علیم ناصرزاده، خورشید نادرخان، ناحیه واسه، اخبار. با تامین گردیدن اینفراساختور در تمام سمت‌ها واردی سیاحان با کشور افزوده است. خصوصا مکان‌های طبیعی برای جهانگردان بیشتر پسند می‌آید. این است که موافق نشاندادها در نیمساله‌های اولی سال روان حضور مهمانان و سیاحان خارجی به ولایت بدخشان بیشتر گردیده است. گزارش ماهیره طاهری در این خصوص. ноҳияи мурғоб ки аз байнашон яке аз баландтарин роҳҳои автомобилгарди ҷаҳон мегузарад, таваҷҷӯҳи сайёҳони зиёдро ба ин минтақа ҷалб менамояд. бештар аз онҳо сайёҳони экологӣ буда бо автомобилҳо, мотосиклҳо ва велосипедҳо ба тамошои ин минтақаи баландкӯҳ мебиёянд. мавҷудияти ду меҳмонхонаи барҳавоии хусусӣ ва зиёда аз 10 хонаҳои меҳмондорӣ имконият медиҳад ки теъдоди зиёди сайёҳон бо хизматрасонӣ фаро гирифта шаванд. як қисми онҳо дар худи ноҳияи мурғоб роҳбаладонро киро намуда ҳаракаташонро идома медиҳанд. ин гурӯҳи велосипедронон аз давлати Олмон ва Голландия ба Тоҷикистон омада аз сафарашон хушнуд ҳастанд. арз медорад як нафаре аз онҳо ки худро бо номи Питер муаррифӣ намуд.
در مدت چند روز از کشورهای آسیای مرکزی و تاجیکستان دیدن نمودیم. در مرکز تاجیکستان شهر دوشنبه بودیم. بسیار به ما معقول شد. شهر زیبا و سبز می باشد. مردم تاجیکستان باشند بس با فرهنگ و مهمانواز هستند. در همه جا ما را خوش پذیرفتند. عموما ناحیه مرغاب منطقه است که برای جهانگردان از جهت بلندی از سطح بر و عرف و عادت ساکنان آن بسیار پسند است. سیاحان امکانیت دارند که در دوام سفر با طرز خواجگیداری و حیات هرروزه ساکنان پامیر شرقی شناس گردند. مهیره طاهر، مبارکشاه رستم، ناحیه مرغاب، اخبار. дар ноҳияи нуробод сохтмони 72 синфхонаи иловагӣ дар назди 16 муассисаҳои таълимӣ барои 1420 ҷойи нишаст ҷараён дорад. биноҳои таълимӣ асосан аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ бунёд шуда, бештари иншоот соли ҷорӣ ба истифода дода мешавад. гузориши Идигули Маҳмуд дар ин хусус. дар ноҳияи нуробод сохтмони биноҳои таълимӣ ва синфхонаҳои иловагӣ дар меҳвари сиёсати маорифпарваронаи паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалираҳмон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ ҷиҳати фароҳам овардани шароити созгор барои таҳсили хонандагон амалӣ шуда истодааст. ин аст ки дар раванди корҳои созандагӣ дар назди 16 муассисаи таълимӣ барои 1420 хонанда ҷойи нишаст бунёд шуда, ҳамзамон синфхонаҳо аз таъмир бароварда шуданд. раванди сохтмони биноҳои таълимӣ ва синфхонаҳои иловагӣ дар ҷамоатҳои дурдасти ҳакимӣ, муҷихарф, меҳробод ва хумдон аз ҳисоби соҳибкорон ва дигар сарчашмаҳо маблағгузорӣ шуда истодааст. зарурати сохтмони биноҳои таълимӣ асосан афзоиши шумораи хонандагон, нарасидани ҷойи нишаст, кабинетҳои фаннӣ, синфхонаҳои компютерӣ ва дигар омилҳо мебошад, ки он ба пешрафти таълиму тарбия то андозае таъсир мерасонад. бо мақсади боз ҳам беҳтар шудани шароити таҳсили хонандагон бо анҷоми корҳои сохтмонӣ аз ҳисоби вазорати маориф ва илми ҷумҳурӣ муассисаҳои таълимӣ бо мизу курсӣ таъмин шуда, дар ин замина кабинетҳои фаннӣ бо тамоми таъзизот ва ашёи зарурӣ ташкил шуданд, то хонандагони болаёқату соҳибистеъдод маҳорату малакаи дониши худро боз ҳам сайқал диҳанд. дар деҳаи шашвалон аз ҳисоби барномаҳои вазорати маориф ва илми ҷумҳурӣ сохтмони бинои дуошона дар арафаи анҷомёбӣ қарор дошта, тибқи нақша иншоот дар арафаи соли нави таҳсил ба истифода дода мешавад. дар деҳаи Ёфуҷ сохтмони бинои нави таълимӣ барои 120 нафар хонанда оғоз гардид, то аз ин ҳисоб норасогии ҷойи нишаст дар оянда бартараф шавад. дар рафти корҳои сохтмонӣ инчунин афзоиши шумораи хонандагон барои солҳои пешомад ба назар гирифта шудааст, то бадин васила мушкилоти нарасидани ҷойи нишаст ҳалли худро пайдо кунад, зеро қариб дар ҳамаи муассисаҳои таълимии ноҳия зиёдшавии хонандагон ба назар мерасад. ҳамин тариқ ҷиҳати амалӣ шудани нишондодҳои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалираҳмон дар ҳудуди ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи Нуробод рӯз то рӯз корҳои созандагӣ вусъати тоза касб карда, ҳамаи ин ободонӣ ба хотири фароҳам овардани шароити мусоид барои таҳсили хонандагон равона шудааст. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзазода барои барномаи ахбор аз ноҳияи Нуробод. дар шароити навӣ дигаргуншавии иқлим ва ташкил шудани фермаҳои чорво ки саршумори асосии он ба хоҷагиҳои деҳқониву фермерӣ тааллуқ доранд, мубориза бар зидди бемориҳои сироятӣ аҳамияти муҳим дорад. шаҳри бештар дар таҳияи аҳлидини Шаҳобиддин. табларза, оби даҳонравӣ, дармандии пойҳо, ғадудҳои луоби забон, варами мушакҳо, аз иштиҳо мондан ва хасташавӣ нишонаҳои бемории хатарноки вируси вабои сумдарди чорво мебошад, ки ин шабу рӯзҳо хуруҷи бештар доранд. чорвои калони шохдор нисбат ба ин беморӣ ҳассостаранд. дар сурати пешгирӣ накардан, чорвои калон баъд аз 5-14 шабонарӯз ва чорвои майда пас аз 2 шабонарӯзи гирифторшавӣ ба ин беморӣ мефафтанд.
ҳамкории пайваста бо байторон ва аз рӯи тавсияи онҳо амал намудан, аз ҷумла дар ҷои мувофиқ мӯътадилу пок нигоҳ доштани манзили чорво, сари вақт таъмин намудани он бо обу хӯрок асоси солимии чорво арзёб мегардад. пешгирии ин беморӣ ваксинатсия кардани чорвои калони шуғлӣ ва чорвои майда шудо ягона пешгирие ки дар як сол бояд 2 бор пешгирӣ кунад, яъне дар моҳи феврал март ва моҳи июл август бояд хай амин 85% амин чорворо бояд аз имгузаронӣ гузаронанд. натиҷаи таҳлилҳо нишон медиҳад ки танҳо бо роҳи таҳкими робита байни намояндагони илму истеҳсолот бемориҳои сироятӣ коҳиш ёфта солимии чорво таъмин мегардад. сари вақт ташкил ва гузарондани чорабиниҳои табобат, пешгирӣ аз паҳншавии бемориҳои сироятии чорво барои ҳифзи амнияти озуқаворӣ ва эмини биологӣ мусоидат менамояд. дар ҳалли масъалаҳои зикршуда саҳми олимон ва мутахассисони соҳавӣ, пойгоҳҳои муосири тадқиқотӣ ва истеҳсоли маводи табобатию пешгирикунандаи ватанӣ нақши муҳим мебозад. ташхиси саривақтӣ, пешгирӣ ва мубориза зидди бемориҳои сироятии чорво заминаест ҷиҳати бештар намудани истеҳсоли маҳсулоти соҳа ва таъмини амнияти озуқавории кишвар. бинандагони азиз, дар ҳамин ҷо нашри навбатии барномаи иттилооти ахбор ба поён мерасад. хайр, то нашрҳои минбаъда.